ширкати дорувори софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нес кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Барномаи имрӯзаи мо як хабари муҳим баҳри ҳама нафароне ки дар кишварҳои хориҷа таҳсил мекунанд, яъне баҳри студентҳо як парвози чартерни аз ҷониби ширкати ҳавопаймоии Somon Air ба нақша гирифтанд. ҳозир мо ба шумо мефаҳмонем кай ва соати чанд киҳо рафта метавонанд ва чӣ тавр бояд раванд. ширкати ҳавопаймоии Somon Air тасмим гирифтааст ки санаи 10 сентябр ба Беларусия ва Украина парвоз муқаррар кунад. яъне шахсоне ки дар Беларусия ва Украина таҳсил мекунанд метавонанд ба ширкати Somon Air муроҷиат кунанд ва санаи 10 сентябр чипта харидорӣ кунанду ба Украина ва Беларусия сафар кунанд бо тавассути ширкати ҳавопаймоии Somon Air. парвоз тақрибан соати 3 шаб ба нақша гирифта шудагӣ аст ва донишҷӯёне ки сафар мекунанд ба Беларусия ва Украина аз карантини 14 рӯза озоданд. леки дар инҷа як сабабе, дар инҷа боз як чиза гуфтан мумкин аст ки дар дохили ҳавопаймо вақте ки ворид мешаванд бо худшон бояд маълумотномаи тиббӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон гирифта бошанд, яъне ки на камтар аз 96 соат пеш боша анаҳу маълумотнома ба худшон агар боша дар Украина ё Беларусия ба карантини 14 рӯза равона карда намешаванд. вале дар инҷа бо як чизи дигаре қайд кардан мумкин аст ки агар пеш аз парвоз шахсоне ки таби баланд доранд ё ки сулфаи ана ҳамин беморӣ дар мутобиқат доранд бо ҳавопаймо роҳ дода намешаванд, яъне иҷозатшон наметиҳанд дохили ҳавопаймо шаванд ва ҳар касе ки дохили ҳавопаймо мешавад бояд ниқоб дошта бошаду дар дастош перчатка дошта бошад. ба ҳамин хотир ҳар як тати шуморо боис меояд ки бахтон маълумотномаи тиббӣ бигирен, зеро дар инҷа кори шумо осон мешавад. вақте ки сафар мекунен ба шаҳри янаму Беларусия ё ки Украина мерасен, дар онҷа шуморо карантин намекунанд ё ки аз тест намегзаронанд. ва бародарон донишҷӯён, як бори дигар таъкид мекунем ки санаи 10 сентябр бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air парвози махсус барои донишҷӯёни Беларусия ва Украина муқаррар шудагист. ба ҳамин хотир муроҷиат кунем ба ширкати Somon Air. шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро бародарон. Файз Қодиров навистай: раҳо кай кушода мешаванд пешина бори комментарияи маро бихон ака ответ бигардон. танҳо худованд медонад ин чиза бародари азиз. Билол Давлатов навистай: 15 октябр рейс ҳаст аз Екатеринбург ба Тоҷикистон. ҳоло рейсҳои муқарраршудагӣ то 15 сентябр дар назарай. Фарух Таваров навистай: салом брат, раҳмат барои фаҳмондан. махфӣ набошад шумо Москвадаен ё ки Тоҷикистонда? ман дар ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе. Сафарбеки Холмурод нависай: салом алейкум. одаме ки дар 18-солагӣ даромадагии паспорт надорад метавонанд ки хизмат баранд? албатта метавонанд ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд ва содиқона рафта хизмат кунанд. Баҳор Тиҷай нависай: салом бародар, чӣ кор кунем пули билетҳоро обрат нагирем? баҳор гирифта будем дар Тоҷикистон, то ҳол ҳеҷ гап не. пули билета мутаассифона возврат карда намешавад вале ҳамун рейсҳое ки доимӣ кушода шуданд дар вақте шумо метавонед баъд ба ҳамун чиптаҳои харидорӣ кардагитон парвоз кунед. то вақте ки рейсҳо кушода нашаванд шумо ба чиптаҳоятон парвоз карда наметавонед. Қурбонов нависай: салом алейкум акаи Сорбон. аз Тоҷикистон ба Россия ба воситаи чартерни рафта мешавад? нархи билет тақрибан то чанд аст? албатта мешавад, танҳо ба воситаи гражданствои Россия ва нархи билет тақрибан 400 евро, яъне 4500 ё ки 4900 сомон. Кто я не важно навистай: салом акаи Сорбон, дар бораи граница гап мезадем, то моҳи ноябр чартерни рейс мешава ё маҳкам мекунанд? ҷавоб медодем раҳмат. то моҳи ноябр мумкин кушода шавад, танҳо худованд медонад. айни ҳол то 15 сентябр рейсҳо муқаррар шудагиянд ва баъд аз 15 ягон чи аниқ нест оли. Сафаров Саиҷон навистай: дар бораи карантин шудани донишгоҳу мактабҳо ягон фармон нест бародар. Димон навистай: Сорбон, случайно шумо аз Норакен? ҷавоб ден. не бародари азиз, асли ватани ма аз Данғарай.
муҳаммад шарипов нависад: аввало ассалому алайкум акаи Сорбон. Дар комментарияҳот менависам ва ба хотири саволам инстаграм рост кардам ки ҷавоб гардонед, аммо моро ба назар намегирем. Бародарони азиз, ихеле фикрон накунед ки мо шуморо ба назар намегирем ё ки мо саволҳои шуморо беаҳамиятӣ мекунем. Худованд шоҳиде ки успед намекунем просто ҳамаи саволода як бора ҷавоб диҳем. Чунки дар инстаграмам беҳад савол зиёд аст, 200-300 та савол меояд. Дар ютуб ҳамихе, дар рақамҳои вайбер ҳамихе. Дар як рӯз тақрибан дар ҳами социални сайтҳо ма 200-300 та савола ҷавоб метиҳам. ғайри и видеоҳое ки мекунам, ма дар социални сайтҳое ки медиром истифода мебарам, ҳар рӯз ма тақрибан 200 ё 300 каса ба саволош ҷавоб мегардонам. Ба ҳамин хотир илтимос хоҳиш мекунам, хафа нашавем бародаро, мо вақт ёфтаем ҳатман ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Пайрав нависад: салом, бисёр одамо мекобанд кодексҳои қонунора, лекин дар ютуб нест. Як пурра карда видеоқати мефаҳмонди нахсар мешуд. ҳуқуқо мо нафаҳмем. Ай барои кодексҳои оила пурратар нозукиҳош қатӣ. Бародари азиз, кодекси оила, кодекси ҷиноятӣ, кодекси гражданӣ, кодекси маъмурӣ, кодекси меҳнат, кодекси гумрук бо китоби бозрасии давлатии автомобилӣ, ана ҳамин чизоро агар ма ҳамаша дар шумо фаҳмонам, магарам ки ма то ахири умр ма ҳамн кодексҳоро хонда бишинам. Ба ҳамин хотир бародаро, дар канали ма ҳар кадоми обуна шидагӣ видеоҳои пештараи марам аз назар бигзаронен, ҳастаи саволҳои даркории да шумо ки ман ба ӯ ҷавоб гардондагиам. Видеоҳои кӯҳнара бисёртар тамошо кунед. Ман дар видеоҳои кӯҳна бисёр дар бораи кодексҳо гап мезадам ва кӯшиш мекунем ки то ҳадди имкон аз кодексҳо моддаҳои даркориша ба шумо бифаҳмонем. Тамошобинони гиромӣ, видеомона ҷамъбаст мекунем. Видеоҳои нав ба нави мора интизор бошен. ҳазор раҳмати калон ки бо моен ва мора дастгирӣ мекунен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. Дар канали Юрист CJ обуна шидана фаромӯш намекунем.